ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардуми ютуб, тамошобинони муҳтарам, шахсиятҳое ки ба хотири хонахарид тамошо мекунед. Имрӯз 16 июли соли 2025 шумо дар канали Саудо ТВ 01 қарор доред. хонаҳои фурӯши арзон 10 дона хона баҳри шумо пешкаш мешавад. бо диққат сабр карда то охир тамошо кунед. видеоро нигоҳ кунед, адресҳоро мо худмон шумода мефаҳмонем, мегӯемтон баъдан ки маъқул шид хонаҳо занг бизанед бихарем бачаҳо. аз мо навор кардан, аз шумо интихоб кардан, харидорӣ кардан. ба дӯстон барои қабули реклама рақамҳоро мегузорам. хона, замин, мошин, квартира, чизе ки боша барои фурӯши реклама кардан дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. мо реклама карда фурӯшта мегузорем. фикротона дар таги комментария видео баён карда монед. аз куҷо то чанд сума хона дар кор. навора бо диққат тамошо кунед. мерем сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акай Нозима тавсият метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акай Нозим. марамат, срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. мегзарем ба якумин хонаи фурӯши Душанбе буда. нигоҳ кунед дӯстон, бо диққат тамошо кунед. хушроак мо шумода хонаро мефаҳмонем. хона назди ҳавлигӣ ай, 2/10 сотих замин дора, 5 дар хона ай, 2 этажа ай дӯстон. шаҳри Душанбе, маҳаллаи Чимтепада қарор дорад. иҷа нависча, яъне ки кухничаи берунаш. дидестем падвала, иҷа падвали фасони хушрӯ дора, салқинаки зурай. хай медонем барои чиям падвал. ҳавли стяжка, хонаи мо 2 этажа дӯстон, обши 5 хона дора, тагиш падвал. хоб маҳаллаи Чимтепа, шаҳри Душанбе, мактаб, масҷид, мағозаҳо, аптека, магазин, бозор ҳамаш қариб ай. ҳамира худам навор кардам бачаҳо, медонед? худам наворш кардам, пешкаштон кардам ина. хонаҳо абои кардаги фасон хушрӯ, якум этаж таппа тайёр ай. иҷа кухни якум этаж. дар ин падвалчаш метавонем бо ягон картошка пиёз монем. мерем тарафи дуюм этаж бача азиз. дуюм этажмон қисмати ҳоҷатхонаву банияи дуюм этаж. хонаҳо пад абои тайёранд. дуюм этаж амиқа кардиян, срочна сумшон дар кор. обши 5 хона 650 000 сум аз номи канали Саудо ТВ дӯстон занг занед. дута рақами дастӣ занг занед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. квартираи фурӯшӣ будааст. духонага квартираи фурӯшӣ. видеоро дӯстон бо диққат тамошо кунед, сабр кунед, то охир нигоҳ кунед. хона ки маъқул шид баъд занг бизанед. ин хона гарени арзон ай. духонагаи фурӯшӣ дар сеюм этаж ки масоҳаташ 56 квадрат ай, доми 50 шиёна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар поёни корвон, дар назди бино. ҳамаи хизматрасониҳо ҳастай. бо чизу чорааш савдо карда мешавад. абои фасон зур 56 квадрат духонагаи калон калон. нарх 410 000 сум. ватсапшон ахири 6122. аз номи канали мо метавонед дӯстон занг бизанед. наворда лайкора монед, дар канал подписатсия кунед, хонаҳотонро видео карда роҳӣ кунед, адресҳоша хушрӯ карда нависонда роҳӣ кунед. мо дар хизмати шумо реклама карда фурӯшта мегузорем. албатта дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта битем бачаҳо. ҳамин хона видеош камтар дарозай, худтон тамошо кунед. адресҳоро фаҳмондем. далши видеоро бинед, маъқул боша занг бизанед бача азиз.
салому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб. фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи восеъ. дӯстони азиз, дарвозаҳои босифати дарвозаҳои акаи зиёратшо дар восеъ. дӯстон, якчанд маркаи дарвозаҳо металлошон 08 то 18 ҳастад. дӯстони азиз, дастафкаам када метавонанд. ноҳияҳои дурдас платди мешава, дохили район восеъ, кӯлов, фархор, ҳамадонӣ, данғара, қурбоншаҳид, ин территорияҳо дӯстони азиз то ноҳияи муминобода мерена, дастафкаи бесплатни мераванд. дӯстони азиз, хоб вақте ки шумо закасам каден, дар байни 8-10 рӯз закасотонро тайёр карда ба ҷои лозиматон бурда мерасонад. бародар азиз, нарх навои дарвозаҳо аз 3500 сомон то 10-15 ҳазор сомонӣ дарвозаҳо доранд. дарвозаҳои босифат. марамад аз номи канали ютуби Сауdo TV занг занед, худо хоҳад шумода скидка мекунад, кортона босифати баланд буд мекунад. бачаҳо, марамад рақамоша мегзарам дар рӯи экран, муроҷиат бикунед аз номи канали мо. фақат бо арзонтон мекунад. худо хоҳад ина маркаи дарвозаҳо аз ҷумла ҳалонҷикҳо тайёр мекунанд барои болои дарвозаотона. номи чи ака? казерок тайёр мекунанд. хулас чӣ хизмати боша оиди ҳамин дарвозаҳо акаи зиёратшо дар хизмати шумо дӯстон. марамад рақамоша мегзарам. хоб нашод масъалаи саволу ҷавоби иловагӣ оиди дарвозаҳо, нашод масъалаи дастафка, хоб размерош, оиди ҳамаш дар ватсапшон муроҷиат кунед. ака шумода мақсад маълумоти бештарша мега. дӯстони азиз, успед кунед, дарвозаҳоро заказ кунед. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартира дар ҳамин доам қарор дорад. бачаҳои азиз, якхонага квартира ҳолати коробка. хушрӯ тамошо кунед. 45 квадрата, 14 этаж, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе, сентри хуб шаҳр дай мега, дар райони Медгарадок. хуб сентри Медгарадок, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе, 350 000 нарх, ҳолати коробка, 45 квадрата ҳай, савдо мешава срочна. ватсапшона мегзорам аз номи канали мо. дӯстон метавонед занг бизанед. нарх навъҳое ки Сауdo TV мегзора ҳаракат мекунад ки арзоноша монад. бачаҳо медонед, ма худам чӣ қадари айдаст мия бачаҳо ҳаракат мекунам ки аму хонаҳои арзонтар навор кунам, не ки мутаассифона хонаҳои арзон душанбеда камай. дӯстон азиз, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшимон. дӯстон, квартираи фурӯшӣ равон кардан дар шаҳри Бохтар, пеши бозори Ҳоҷи Шариф, ҷамоати Бӯстонқалъа. хона 2 этажа дар 1 этаж қарор дорад. сехонага масоҳати 59 квадрата, 320 000. гӯш кесен, 320 000 сум. сехонага масоҳати 59 квадрат метр. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап мегзорем. метавонед худотон бо занг бизанед. об свет дора, бо кирпичи пухта сохтагӣ, 3 хона бо балкон, мактаб, масҷид, беморхона, аптека наздикай, ҳуҷҷатҳо 100% ҳай. барои маълумоти бештар ака қатӣ занг мезанем. мегӯем ки мо аз канали Сауdo TV занг задем, иншоалло бо арзонтон мекунам. бачаҳо медонед, вақте ки ман навор кардам аз номи ман гап занед, худо хоҳад муомилаи осон мекунам.
мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар дуюм этаж, масоҳаташ 38 квадрат. гӯшкесен 38 квадрата ҳай, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. 359 000 сомонӣ. духонага 38 квадрат. дар дуюму шиёна ремонт кардагӣ, медрои зинагира сар мекунӣ. иваза мешавад суруға поёни гипразем, пахтакор аз заправкаи фароз 300 метр поёнтар. срочна бо арзон мешавад. техпаспорт дора. иваза мешавад алиши вариантора мебинем. 38 метри квадратӣ, 359 000 сомонӣ. занг бизаво чахчахка азуми савдо тв. ҳамин якта лайк монданаш ягон мушкилӣ надорад, не ки бачаҳои худмон аймода биланд мебинад. бачамон лайка. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшимон. ҳаракат мекунам ки квартираҳои арзон навор кунам, хонаҳои арзон навор кунам, не ки намеёбам. бачаҳо медонед нестай. квартираи фурӯшӣ якхонага квартира дуюм этаж, масоҳати 30 квадрат метр. ана ноҳияи Фирдавсӣ, 65 микрорайон, шаҳри Душанбе. 395 000 кондитсионер ях. кондитсионер яхай. пеши дом мактаби 14, мактаби 77, мактаби 78 қарор дорад. поликлиника ҳаст, садик ҳаст. поликлиникаи 8 садик ҳастай, майдончаи кӯдакона ҳастай, айлави роҳ ҳама намуди транспорт мегзарад. бозор наздикай, корвон гипразем, сиёмамол аску наздикай, парки саховат наздикай. 395 000 сомон, 30 метри квадратӣ, 30 квадратак. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯширо бинен. анаира худам навор кардам бачаҳо. маҳаллаи Дарёбод, шаҳри Душанбе, маҳаллаи Дарёбод. 3 этажа ҳай, медонен 3 этажа. 6 дар хона дора, 2 сотиқ замин дора. ихели нархҳо камай. ихели нархҳо редка меғалта. 750 000 сомон. 3 этаж. хушрӯ бинен, якум, дуюм, сеюм этажа навор мекунам. бинен. мактаб, масҷид, магазин, беморхона 100 метр дурай мегаи бачаам. аз роҳи калон 1.5 километр дур. роҳи калони чи аст ку? хоб ин тараф роҳ ба сӯи мошинбозор, ин тараф даромадгоҳи Душанбе мешавад ку? хоб назди дарвозаи чӣ меган поёнтараш, пеши дарвоза хулас. алиш намешавад, кредит намешавад, арзон мешавад. 750 000, 6 хона, 2 сотиқ, 3 этажа. маълумоти праша ҳамроҳи соҳибмулк занг мезанен, чахчақ мекунен, мегирен. имконият ёфта лайкотона монен, дар канал обуна шен, дастгирӣ аз шумо шава. аз рӯзе ки ютуб дар Русия соз кор намекунад дӯстон, шумораи тамошобино кам шидагиай. ба ҳамин хотир шумо дастгирӣ кунен, наворои мо ҳаракат кунад ки боло рава, чунки ютуб соз кор намекунад. хонаи фурӯшӣ 2 этажа, 8 комната, 7 сотиқ замин, кӯчаи Зафар, шаҳри Душанбе. 380 000 нарх. хона дар Зарафшонай. хона дар Зарафшонай, кӯчаи Зафарда қарор дорад. 7 сотиқа будааст, 380 000 сомон будааст. боз маълумоти бештар метавонед дӯстон занг бизанед, масъя кунед, бигиред. ин ҳамин ҳолат хона. чойлоби фасон. хона 2 этаж, 8 комната, 7 сотиқ. маълумоти бештар занг занед. ремонтҳои хона бад нест. беҳтарин ремонтҳо кардагӣ мегирен, медроен зиндагиро сар мекунен. 380 000 сомонӣ. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ. анаи хонаро дӯстон худам навор кардам. нигоҳ кунед да. ҳамин хона беҳад зурай. медроем тарафи дасти рост овай. об просто қонуну қоидааш қатӣ. мегӯянд ки дар мошинбозор ов нестай, ҳамаш дурӯғай бачаҳо азиз.
اینجا حاجتخانه، اینجاش بانیا، اینجاش کخنی. پیشی ماشین بزرگ کلونی دوشنبه در قرار دارد. 2 سوتیخ مساحت 4 در خانه داره و 350,000 نرخ داره. پدوالچه فسون هم داره دوستان. برای کریشه هم راه داره دوستان عزیز. نزدیک مکتب، مسجد، بیمارخانه، ماشین بزرگ کلان علیش نمیشه و التماس بهوده زنگ نزنین، کردیت نمیشه و معامله سازنکی داره. 350,000 ارزان میشه. وقتی که زنگ میزنین میگن که ما از کانال یوتیوبی سعودو تیوی زنگ زدیم، صاحب ملک خودش خدمت میکنه. بچه‌ها زنگ زنین، مسیح کنین، بگیرین لایکاتون امونین، در کانال پادپیسات سکنین. چی مال و محصولات فروشی باشه در واتساپ میتونین مراجعه کنین. بچه ما رکلام اکاده فروشتن بگذاریم. بچه عزیز حرکت کنین که در رفتی تماشای نوار دستگیری را فراموش نکنین دوستان. میگذاریم به دهمین حوله فروشی. حوله فروشی 95,000. نگاه کنین، گوش کنین، من میگم. شهر وحدت، جماعت بهار، دهه گلستان 95,000 سومانی. 3.5 سوتیخ، 1 در خانه وریمیانکا، علیشی با سکسیا، دکمنتوش، سرتیفیکات، قرار، اجازت ساختمان هسته، گیم پلان داره، اپسویت داره، قرض نمیشوه. مسجد پیش خانه ده، مکتب 10 خانه دور، دخترخانه 5 خانه دور، راه اسفالت همه آباده، اپسویت کمبودی نداره. دهه آباده، بهترین دهه. ایسابی که به حد بعد وجه نشیدیم از خانه میگه برآورده سن به هم خاطر سوداش میکنیم. کی جدا خانه داشته اینجا برآورده سن ایرا سودا میکنیم. بالایی انشالله میگه اگه میمونیم باید ما خانه بگیریم. سراش نه زنگ زنیم بگیریم بچه عزیز.